Чӣ тавр рақамҳои телефони духтарро гирифтан мумкин? Шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё ин ки дар ҳаёт ҳаракат мекунед, то рақами телефони духтари осмониро гиред, вале ӯ номерҳояшро намедиҳад. Чаро? Ба ин савол ман ба ҷои шумо ҷавоб медиҳам ва чӣ тавр рақамҳои телефони ҳамон духтарро гирифтан мумкин аст, мефаҳмонам. Ҳамаш ба ҳаракати шумо вобаста аст. Аввалан, каме босабр бошед, ақаллан видеоро то охир тамошо кунед. Якум қоида: дар шабакаҳои иҷтимоӣ тарзи дуруст ҷалб кардани духтар бо СМС. Хатогии асосӣ. Салом, асалак. Салом, духтарак. Номеротате, суратата парто. Ҳеҷ вақт, фаҳмида истодед, ҳеҷ вақт ин таври СМСҳоро ба духтар нанависед, чунки ин слишком дилгиркунанда, беранг, бемаъно. Агар шумо на танҳо бо бони шинос шудан ва ҳатто номери онро гирифтанӣ бошед, мисли ҳама берангак шудан ҳеҷ маъно надорад. Масалан, шумо метавонед ба ӯ нависед: «Ман сайти шуморо кофта, дар бораи шумо бисёр чиз фаҳмидам. Ман ҳатто гуфта метавонам, ки шумо чанд сантиметр қад ва чанд сантиметр вазн, ой, бахшиш, чанд килограмм вазн доред ва тамоми рӯз бо чӣ машғул мебошед». Бо ин намуди СМС духтар точно точно ҷавоб медиҳад, албатта. Баъд шумо духтар нависта метавонед: «Қадди шумо аз 180 сантиметр камтар, вазнатон аз 80 килограмм пасттар ё ки наоборот, ва шумо хушрӯтарин духтарин, тамоми рӯз нафас мекашед». Чунки ман боварӣ надорам, ки дар Тоҷикистони мо ягон духтар 180 сантиметр қад дошта бошад. Ман надидам. Агар шумо дида бошед, ҳатман дар комментарий нависед. Боз ба ӯ нависед: «Бахшиш, ман хостам бо шумо суҳбат кунам, аммо ман медонам, ба шумо бисёр бачаҳо менависад. Барои ба эътибори шумо афтидан каме меҳнат кардан лозим, ҳамон меарзад». Баъд ин суханҳо аллакай суҳбат сар мешавад. Бахилӣ наки, як класса биҷиқ. Дуюм қадам: худро дуруст шинос карданро омӯзед. Танҳо 10 фоизи одамо худро дуруст шинос кардан метавонанд. Сад афсӯс, ки баъзеҳоро вақте мепурсӣ, худро шинос кунед, ва ё чунин ҷавоб медиҳанд ва туро дилгир мекунанд. Ту пурс, ман ҷавоб медиҳам. Бародари азиз, ин хатогии калони шумо мебошад. Вақте инсон худро дуруст шинос карда наметавонад, ба қобилияти фикронии он мо бо шубҳа нигоҳ мекунем. Ҳатман, фаҳмида истодед, ҳатман бо як сообщения ному насабтон, соли таваллуд, ҷои истиқомат, касбу кортон, дар куҷо хондаед, дар оила чандум фарзандед гуфтан шарт. Ва боз илова кунед: Косаи табақамро баъд аз хӯрок худам мешӯям ва аз мӯи сари духтарро намекашам. Сеюм қадам: калимаи сеҳрнокро истифода баред. Калимаи сеҳрнок чӣ бошад? Ҳа, албатта, ин номи мо. Мо, духтарон, дӯст медорем, вақте номи худро мешунавем. Ширинтарин садо ин садои номи мо. Аз ҳамин сабаб номи духтарро тез тез истифода кунед. Хоб. Подписаться кунед. Чорум қадам: дар байни худ ва духтар монандӣ кунед. Мо ба он одам бисёртар бовар мекунем, вақте мефаҳмем, ки дар байни мо монандӣ ҳаст. Инсон, одамон ба якдигар хеле монанд ҳастанд. Аз ҳамин сабаб монандӣ ёфтан мушкил намешавад. Шумо ин корро метавонед, ман 100% ба шумо бовар мекунам. Монанди, масалан, ман тортро дӯст медорам. Агар шумо низ торт дӯст дошта бошед, значит, вот, монандӣ дорем. Ё худоё, касе подписаться куна, сумдорш кун. Панҷум: дарҳол номер, сурат пурсидан хато, хато. Босабр бошед ва бо риштаи дӯстона бандед. Сайташро проверка кунед, ба картинкааш аҳамият бидиҳед. Агар ва ягон картинкаи зиқӣ дошта бошед, сабабашро пурсед. Беҳтарин роҳ Беҳтарин роҳ ба дили духтар наздик шудан, вақте ба ӯ бисёр савол медиҳӣ ва дар бораи вай бисёр чиз меомӯзӣ. Масалан, шумо аз вай пурсида метавонед, чӣ хеле бачаҳо ӯро асабӣ мекунанд ва чаро. Аз вай пурсед, мошин ронда метавонад ё не, ё ин ки ҳаваси омӯхтан дорад. Агар вай бигӯяд, ки ба духтар ба ин имконият хеле кам, гапи ӯро тасдиқ кунед ва бигӯед, ки афсӯс, ки имконияти духтарон маҳдуд аст. Вақте ӯро дар ин масъала бо сухан дастгирӣ мекунед, аллакай вай ба шумо каме бошад ҳам боварӣ пайдо мекунад. Саволҳоеро бидиҳед, ки олами рӯҳиявии онро мекушояд. Масалан, гӯяд: «Ба фикри шумо, марди ҳақиқӣ чӣ гуна бошад? Мақсади вай дар ҳаёт аз чӣ иборат аст?» Подписаться карда бошӣ, 50 сомон дар кистатай. Агар видеоролик ба шумо писанд омода бошад, дигар видеоролик, ки ман худам сохтам дар ин мавзӯъ, ба шумо пешниҳод мекунам. Ссылка ш дар комментария. Фикрҳоятонро дар комментария гузоред. Ташаккури зиёд барои тамошо. Бо шумо Хушбахт ТВ буд. Бо мо бошед ва хушбахт бошед. Ҳатман подписаться карданро фаромӯш насозед.